хамдардӣ мардуми ноҳияи Зафарабода қабул кунед модарҷон. Ин як рӯзи сахта, ин рӯза ҳеҷ кас ба худо нишон надиҳад. Мана дута писари ман худо гирифта буд. Ба зур худо моя қапидем. Ини шуморо куштанаш. Насисо ини шуморо куштан. Мардуми шаҳри нав хад барф дида якуним ваҷа барф задагӣ набошад тазияшон ма мерафтем. Раҳ вазнинай аз дур бошадам мардуми ноҳияи Зафарабод 85,000 одам. Анакун якта ман аз номи ҳама шумо ба ҳамдардӣ баён каросиям модарҷон. иншоаллоҳ мерем, хабар мегирем. Амин хеле рӯзои сахта ҳеҷ ки ба худо нишон надиҳад, ин хеле насистоя худо гирад. Мо мардуми мусулмон ҳама вақт ғолиб шудагӣ ҳастем, ғолиб ҳастем. Фарзанди моя, додари моя куштанаш ва ёя худо ҷазошу метиҳад. Ин дунёба нашавад, вай дунёба метиҳад. Амин хеле насисо ҳама давлат баъз. Тоҷикистон баям ҳаст. Як хел насисо ту узбеки, тоҷики гап зан. Анамин хел насисо шумо ба ин хели вақтҳо дарс шава. Насисӣ накунем. Анавай 15 сола падарланати насис додаро моя куштан. Имрӯз таъзияшон будааст. ҳама мо ҳамдардӣ баён кунем. Комментария Тоҷикистон ҷони дилам ватанам ҳама вақт ба пеш. Модарҷони азиз ҳамдардӣ моро қабул кунед. Вилояти Суғд, ноҳияи Зафарабод.